ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахш даҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза намор 12 замин, хона ва квартираҳои фурӯшӣ омода кардаги бародарон пешкаш шумо мекунем. заминҳои фурӯшӣ ҳар душанбе ҳастанд ва квартираҳои фурӯшӣ арзон бисёр ҳар душанбе ҳастанд. бародарони азиз ки ба мо через WhatsApp равон кардам ва ба шумо пешниҳод мекунем. бародарон, видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаш кунем. бародарон, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин ё квартира фурӯшӣ ё ки мошин, метавонед ки дар номери имо WhatsApp ро бикунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. бародарон, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 158 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подлиста кунед. мо бошад наворо сар мекунем. якам замини фурӯшии имрӯза. якам замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Каротогинский кӯчаи 2. 6 ротаи замина бо фундаментош рехтага, 3 дар хона рехтага, 1 коридор, 1 камаз санг калон, 1 камаз қум шебен мардуми азиз бо дорад. дар инҷа об светош ҳаст, ҳамсоя зиндаги кардисан, ҷош ҷои нағза, ин хали бочка мочка ҳама чиз тайёра бо ягон барои стройкаи далши. нархш бародарони азиз 85000 сомона бо арзон ам мекунем. гуфтага муомилаи хуб дорад, срочно фурӯхта мешавад. сум дар кора гуфтага соҳибшон ҳуҷҷатош ҷавобгӯ мебошад, ҳуҷҷатош 100%. рақамошо дар поёни видео ва рақамҳои расияшо имо WhatsApp дорад. кадом метавонед харидори аниқен, метавонед ки маълумоти бештарша гиред. дӯстони азиз, срочно ногуфтанам ки бародарон, агар шумо ҳамин хел хона, замин, квартира ки мошини фурӯшӣ доред, дар номери имо WhatsApp ро бикунед. мо дар видеои оянда ина мехе реклама мекунем. лайкотон дареқ надорад, лайкотон намудани бародарони азиз чӣ хонае ки дар дар комментария нависед, мо ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем бародарон ба қисми квартираҳои фурӯшӣ ай пойтахт. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародарони азиз, дар Фирдавсӣ дар 46 микрорайон якхонага квартира аст. дар дуюм ошхона қарор дорад. 25 квадрати метр, об светош аст, ремонт дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни ҳаст. бародарони азиз, ғайра ин чизо. нархаш бародарон 130000 сомона бо хай бо худтон қаттишон маслиҳат мекунед. квартира алиш намешавад, тоқа фурӯхта мешавад. бародарони азиз, ҳамин хел квартира бояд тега дорам бо документагаш ҳастай, бо хай вашам агар даркор шавад ҳамин рақамо маълумот шава мегирем. дӯстони азиз, рақамо яка дар поёни видео, кадомтон агар харидор бошад метавонед занг занед, маълумоти бештарша айхчон гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ бародарони азиз, инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар Шоҳмансур як хонага квартира аст. дар якум ошхона қарор дорад. 37 квадрати метр, об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отопление ҳамаш ҳаст. гуфтага мағоза, бозорча, масҷид ҳамаш дар наздикиш аст. доми кирпичина. бародарони азиз, сабаби фурӯхтанаш документага квартира мегирем. гуфтага ё ки ягон хонаи заминӣ ки дар шаҳри Душанбе бошад, алишам мешавад, болоиш сум бетиҳад маслиҳат мекунам. бародарони азиз, нархи квартираи ҳозира бародарони азиз 180000 сомона бо арзон ам мекунем. ва варианти алиши ам дорад ба ягон документа ё ки хонаи заминӣ кати варианти худтона пешниҳод кунем. гуфтага соҳиб бош дӯстон. рақамошо дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гиред. мегзарем аз чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе ҳаст. ин дар 46 микрорайон қарор дорад. духолага квартира дар якум ошхона қарор дорад. 32 квадрати метр. бародарони азиз, об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавия. квартира срочно фурӯхта мешавад. бародарони азиз, кирпични домаи площадкаи калон, ҷои кӯдакона ва дар ду тарафи бозори Султони Кабир ва Саховат ҷойгир аст. ҷош ҷои нағза, термикс, кондитсионер ҳамаш қоидавия барои зиндагӣ кардан. хона тайёра, оби гарм ҳамаш постоянӣ ҳаст. бародарони азиз, квартира нархаш 200000 сомона. нархи ахирон шуда гуфтага дигар арзон намешавад ва варианти алиши дорад. ба ягон чиз гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, хай худтон муроҷиат мекунед ба хонаи заминӣ ё ки мошин, алиши вариант ҳаст. гуфтага рақамошо дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гиред. панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. бародарони дар Регар дар 7 сотиқ замин 14 хона кардаги тавира. хона об светош аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғул ва дегдонхона ҳамаш ҳаст. гуфтага хона гирдуш маҳкама, дарахтои мевадиҳанда дорад. оғулхона, кухни, тавратхона ҳамаш кардагия. бародарони азиз, дигар маълумотша бо телефон метавонед гуфтага
маҳаллаи дӯстӣ будад. хай маълумоти аниқтарашам мегирен. нархаш 250,000 сомона бо арзонам мекунем гуфтага бо муомилам дорад. кадомтон аями регар ай шаҳри турксуда агар хайданӣ бошад ҳамшад хона метонен дар ҳамин рақамҳои поёни видео буда занг зада маълумоти бештараша ай соҳибшон гирен. марҳамат. мегзарем аз шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи шамбарӣ. бардори аз ҳамин хеле маълумот 4 сотиқ замини холия барои хона кардан ё ки барои ягон чиз дигар мешавад. дар инҷа обсуфиташ ҳастай ҳамсоя уже зиндаги кардесам. бардори азиз нархаш дар 4 сотиқ 35,000 сомона бо арзонам мешавад. муомилаам дорад гуфтаги соҳибаш. рақамошо дар поёни видео кадомитон агар ҳамин территория замин харидани бошед метонен маълумоти бештараша гирем. бардори азиз агар имконият бошад бардори ҳамин видеои моро падилиса кунед дар имото силкаша ва бошад навора давом додем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ бардори азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар. дӯстони азиз сехонага квартира дар дуюм ошхона қарор дорад. 52 квадратный километр. бардори азиз об, свет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидавиай. оби гармаш ҳастай. хона ремонти беҳтарӣ кардагиай. термикс ва кондитсионерам дорад. қатиш хушай. бардори азиз нархаш 280,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага хона беҳтарина бе ягон камбуди фақат медорад зиндагӣ мекунем. бардори азиз кадомитон хай хайданӣ бошед хона ҳамин сентри бохтарда метонед маълумоти бештараша гиред. дӯстони азиз агар шумо ҳамин хел хона доред ки замин квартира ки мошин мехоҳед реклама кунед дар номерои имо ватсап роя кунед. бардори азиз мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ҳаштум замини фурӯшии навбатӣ. ҳаштум замини фурӯшӣ бардори азиз бо сохтмоншай яъне ки қарор дорад дар шаҳри бохтар ҷамоати заргар. гирдаш маҳкама. бардори азиз як 14 хона дохтагия детажа хона дохтагия сохтмонаш нопрай ва 6 сотиқ заминай. бардори азиз бо ҳамин хонаш қати хушай. нархаш 130,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага ва варианти алишиам дорад. бардори азиз рақамҳои яка дар поёни видео кадомитон агар аям территория хайданӣ бошед шаҳри бохтар ҷамоати заргар метавонед маълумоти бештараша гиред. дӯстони азиз ҷошҷои нағле обсуиташ ҳастай ҳамсоя зиндаги кардесам. марҳамат зангзани маълумотша гиред. мегзарем бародарон ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшии навбатӣ мо бародарон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 18 микрорайон. дӯстони азиз якхонага квартира ҳаста дар 4 ошхона қарор дорад. 55 квадратный метр. бардори азиз ин хонаро метавонед ки дуконатам кунем. хоб об светаш ҳастай ремонташ беҳтарин кардага ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом ҳамаш қоидавия хона бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. кухни гарнитур дорад холодильник стул кондитсионер телевизор ҳамаш қоидавия бе ягон камбудия миёй фақат зиндагӣ мекунем гуфтаги соҳибаш. нархаш бародарон 280,000 сомона бо арзонам мешавад. кадомитон харидор бошед ай территорияи хуҷа метонед рақамошон дар поёни видео метонед маълумоти дигараша гиред. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. даҳум замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар қариби меҳкалона. дӯстони азиз 6 сотиқ замина бо фундаментош рехтагия як 3-4 хона рехтагия яъне ки сохтмоншо o'zi сар кардагиян. нархаш бародарон 35,000 сомона бо камтар дигам арзонам мешавад. дар шаҳри душанбе дар қариби меҳкалона 6 сотиқ замин. рақамҳои яка дар поёни видео кадомитон агар заминхар бошед наби варианти худтона бинед ё ки маълумоти пурраша занг зада гиред. обсуидаш ҳастай ҳамсоё дар инҷа уже зиндагӣ кардесам гуфтисай хай маълумоти бештараша метавонед дӯстон гиред. ай шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона дарён лайкотона монед. кадомитон дар видеонавори мо обуна нашуда бошед обуна шавед. як рӯз пас видеои нава интизор шавед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ бардори азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат 7 сотиқ замина 14 хона кардаги тайёрай об свет ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом гирди хона маҳкамай. дар ин хона ремонташ беҳтарин бардори азиз ҳуҷҷатхонаи берунӣ дорад ва ҳаммоми дарунӣ ва ҳаммоми берунӣ ам дорад. дарахтои мевадиҳанда
оби хунуки гарму хунук ҳаста гуфта термикс кондитсионер хона ҳамаи шароити зиндагиро кардага гуфта бе ягон камбудӣ фақат медарои зиндагӣ мекунад. дар қарибиш мактаб, магазин ва дайро ҳамаш ҳаста гуфта ҷош ҷои нағзай. нархаш дӯстони азиз 230 000 сомона бо арзонам мекунад гуфта муомилаам дорад. рақамҳошон дар поёни видео кадомтон агар харидор бошед метавонед занг занед маълумоти бештарша гиред. хона варианти алишиам дорад гуфта ягон вариант дошта бош метавонед пешниҳод кунед. рақамҳошон дар поёни видео. марҳамат. мегзарем бародарон ба 12-ҳам хонаи фурӯшӣ. 12-ҳам хонаи фурӯшӣ мо бардорони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар қариби аэропорт деҳаи Баҳористон. бардорони азиз 5 сотиқ заминаи 5 дар хона кардагӣ тайёрай об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дар дарунаш кардагӣ, яъне ки ҳоҷатхонаву ҳаммомшо дар дарунаш ҳастай. хона бо ғишти пухта бардоштага ремонт дорад барои зиндагӣ кардан тайёрай. дӯстони азиз ҷоши нағзай об, светиш ҳастай. нархаш 160 000 сомонай бо ҳай мумкин арзон мекардагиз. нашуд арзон ягон чӣ гуфтагӣ нест, яъне ки варианти алиши дора. бардорони азиз рақамошон дар поёни видеои ватсапам дорам, метавонед кадомитон агар харидор бошед маълумоти бештарша ҳамин рақамҳо мегирем. бардорони азиз ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. бардорони азиз агар шумо ҳамеша хона замин дошта бошед ки мошин фурӯшӣ хоҳед реклама кардан дар номери имо ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.